Салом ба ҳамаи подписчикҳо, салом ба ҳамаи апаҳову хоҳарову модаро, салом ба он нафарое, ки маро ҳозир нигоҳ карда истоданд. Ба ҳама саломи худро мерасонам. Духтарои хушрӯ, мехостум нами як фасон қатъи шумо нами фасоне ки ҳозир мода шидагиай. Рости гап пеш солҳои пеш ира медухтем. Ина бо мода даромад. Ҳамин тарзи духтанша ҳозир ма ба шумо нишон медиҳем. Аптачкаи болоомадагиай парпарак дар болои киртаи прямое мечаспонем ира. Аввал рости гап дар флизелин пораш мекунем, барои ки як тарафаш дигарай, як тарафаш дигарай ку барои ин қа флизелина байнша ёфта гардана аввал меёвем. Гардани мо тайёраш 16 сантиметра, ай мобайн и тараф 8, ай мобайн и тараф 8, 8 8 16. Даҳани кирта ай ҷои ченкадагии гардантон 18 сантиметр. Байнша бо камакак майдатар мегирем 15 сантиметр. Фасонтонам мекашем. Фасона чӣ хел ки шумода маъқулай мисол бикашем. Мешавад ки байнша камтар болотар. Метавонед ки кунҷоро қа чуқир намонед. Мисол бо вай зависид ай клиентон ки кушод пӯша кушодтаракаш бибирен. Болонги хаташ айма камакак нутуғри омад, ана бо камакак иҷаша рост мекунем. Ҳамин лубои фасона ба худо духтарои хушрӯ 4 кунҷашам кунен, кӯлулашам кунен, лубои ҷош ҳамин 6 кунҷашам кунен, ҳамин пеша ород кунен, нигӣ начаспонен, ҳамон мешавад фасон хушрӯ. Клиентҳо мақсад дасти дузандора нигоҳ мекунанд, фасона дузандо мебуроранд. Амаи ҷои мо камтар камӣ кард, хай флизелинша часпондум. Аптачкара акун 4 сантиметри мемонӣ мебирем. Гирдобагирд чен мекунем 4 сантиметр. Фасонтона мекашем. Хоҳем бориктар гирем. Ҳар ки 4 сантиметр дига уже бориктараш намешавад, барои ки подлапка ай даҳани кирта бои қайга айс медузем, худаш уже 3 сантиметр, ҳар гидата 3,5 сантиметр мешавад. Ани кунҷаш агар дидед ки слишком чуқир рафтагиай, метавонем бо камакак майдатараш кунем. Аз рӯи хати кашидагитон тоғир мебирен. Мана фасонанам хеле шид. Дар болои астарак мечаспонем. Рости гап ай мо ҳозир астарак основноиш акун ами флизелиндор омадагия, барои ки бе астаракша мебирем. Фасона мекашем, кунҷора туғри карда мекашем ки ай рӯи ҳамон хат равем. Баъд ман рости гап флизелин қатиклӣ мекунам барои наҷнба. Шумо метавонед дастӣ бидӯзед, метавонед булавка қати маҳкам кунедша. Мада флизелин қати осонтаре ки мақсад намеҷунба ҳар тараф. Флизелин қати мечаспонам, баъд фасона ай рӯи ҳамон кашидагӣ медӯзам. Анаи парпаракша, парпарак 10 сантиметр, диққада утюг мекунем, лавоша авирлок мезанам. Барои мебуроя бисёр бад риштош авирлок хубтарай. Складка мебуд, хай складка сустаре ки складка да вақти кашидани ришта риштош намебурояд. Барои қа авирлок мезанем. Ана ки духтаро даҳани киртара медӯзем, ай болои хатои кашидагитон кунҷоша ҳатман закрепка мемонем. Мана фасоншам биридем. И киртачара мешава кокеткара дар болои прямои кирта да бимонем часпонем, туғри мегирад. Мисол дар болои киртаи прямой, барои киртаи кокеткадор ки барои занакои калон, ира дар кокетка ки духтем аптачка намемонем, хича фасонша мебирем, даҳани киртара медӯзем. Ана ай тарафи чапа ай болое ки флизелин часпондагӣ нестем, ҳаваша ай мобайн мебирем. Чӣ хеле ки фасона
даҳани киртатон чӣ хеле фасон аст, ам хеле туғри карда мебаред. Ман як видеомда ҳамин накладной часпондани сердечкаша нишон дода будам. Ду тараф карда, баъд лавоша медузем. Дар ай тарафи қафо дарз мемонад ку, вая бо клей мекунем, мечаспа, намоён намешава. Бо вақте ки дар болои киртача часпондем, дар пешак часпондем, бо айсини дирн лавои ҳамун бридагӣ даҳани киртара обработка мекунем, наметова. Ҷое ки манам хеле мобайна бридагим ҳавай наметова. Аввал ҳатман клей мекунем ша. Манам хеле лавш қати строчка мерен. ана духтарако фасон анам хеле тайёр шуд. Ана бинен ай пушт бридаге ва ёра мо ҳамаша клей мекунем. Шояд ки ҳоя ҷояш ки бутова флизелинтон намоён шава, ҳеҷ гапе нестай, хато нестай. ҷинҷака медавонем. Ира складка намекунем. Ришташа кашида ҷинҷак мекунем. баъде ки ҷинҷак кардем, ана бинен айсини пушт ай ман клей кардам, ҷояш метова. духтаро бисёр мегӯяд ки ба ай пушт чӣ кор мекунем. Ҳеҷ гап нестай духтаро, ина ма ягон ҷой ба ҷои нест, инам хеле ай ман метова. Ба вақте ки даққат часпондем, ай тарафи пушт даҳани кирта қати обработка карда, хоҳ дастӣ хоҳ клей карда, ҳамун ҷое ки метова мепӯшонем ша. Гирду ба гирд ҷинҷака мечаспонем. складка ҳам кунем хушрӯ мебиёне ки складка кардан хеле нишон додаги будем тарзи складка кунира, складкадан хушрӯ мебиёяд. рости гап ида як материали айзаказ нестай бигем, ам хеле да як материал ма шумода нишон додестам, барои ки ҳами фасона бисёр гуфтеста буданд ки фасони ҳами яктарафара чӣ хеле метузанд. духтаро ин фасона бо чӣ хубиш дорад ки инами прямой вақте мечаспонен дар болои кокетка релефни вытичка мекунен. Релефни вытичкаро метонен ай рости ҳами кунҷиш ки кунҷак дорад ку метонен то поёна дузена, баъд ай поён разрез бимонен рост шуда. ҳами фасона бо мешавад ки ай ду тараф, и тарафаш гирд не, ҳар ду тарафша метонен анам хеле кунҷакдор карда, ай ҳар ду тарафи релефни вытичкотон то поёна духтана разрез монен, ай пеш дута разрездор мебиёяд. мана духтаро тайёр шид, нигоҳ кунен, хушрӯ омадак. ин ай тарафи қафоам оқа ҷои бридагӣ, ҷое ки метова маълум нестай. Бо вая буд дар болои пешаки мондум, часпондум, айсини дарун ки клей кардам, бо ҳам ҷои бридагӣ айсини қафош наметова. мана ки дар пешак чӣ хеле мечаспонем. байна меёвен утюқати гардана 16 сантиметр будан, 16 сантиметр ай боло хат мемонена. туғри аввал гардана рост мекунен. баъде ки рост карда гирдо ба гирд дасти қати медузен, ё ки булавка қати мечинен шакил наҷмба. баъд гирд ба гирд, яъне хеле болои лави ҷое ки парпарака часпондагем, анамҷо қати строчка меравем. ман ҳозир ма шумода ҷоша дастӣ нишон метам, ай мо байн сар кардам, я параша медузум, нишонто метем, тарафшам хеле духта меравам. барои қа пешакӣ киртара пора накунем, барои мешавад ки яке мобайнш камтар тоғри нагира. барои ин фасона бинен намедонем ки мобайнш киҷо, я тарафаш дигара, я тарафаш дига. барои қа пешакӣ пора накунен, аввал байна ёфта кокеткара часпонен, баъд пора кунен, ша тоғри меғалта. инҷаша якташа сӯзан мезанам. манам хаяка ҳозир гирд ба гирд медузум ша. ман ҳозир пешакӣ яка бридагиам ҳами киртачака шумода нишон додестам. агар не пешакӣ набирен. шумо дурин ира бо метонен ки мисол дурин ҳами аптачкара метонен ягон клеевой ҳастан, нигино ҳам хеле клей часпонен, метонен муҳраб дузенша,
хай бо вай зависид ай фантазияи шумо духтару. риштои зиёдтитона мегирина онай тарафи қафо дидина чӣ омадаге чени даҳани кирта мебирем ша лави ҳами киртача қатӣ мебирем. Эҳтиёт кунед ки бо киртачара набирен. ана ки аз тарафи дарун ана кинҷакша камак как расечка монда клей мемонен ё ки дастӣ медизен